ҳифзи марзу бumi ватан, истиқлоли давлатӣ ва ваҳдату якпорчагӣ ҳадафи аслии ҳукумат ва мардуми кишварамон ба ҳисоб меравад. Бо шарофати заҳматҳои шабонарӯзии кормандони мақомоти низомию ҳифзи ҳуқуқ, суботу амният дар ҷумҳурӣ таъмин буда, ҳаёти осоишта ва ободкорию созандагӣ ҷараён дорад. мо ҳамон вақт метавонем дар муқобили таҳдиду хатарҳои муосир даст боло шавем, ки агар сокинони минтақаҳои назди сарҳадӣ ҳушёру зирак, равшанзамир ва огоҳ дар хатти марз амал намоянд ва қалбашон саршор аз меҳру муҳаббат ба ватану миллат бошад ва ба таҳаввулоти минтақа бо назардошти риояи манфиатҳои миллӣ бархурд дошта бошанд. Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари ҷинояткориҳои муташаккил, терроризму экстремизм ва нигаҳдории ғайриқонунии силоҳу муҳимоти ҷангӣ, муборизаи беамонро бар зидди қочоқ ва муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир низ ба роҳ мондааст. Зеро муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир боиси афзоиши бемории нашамандӣ ва таҳдид ба генофонди миллӣ мегардад. аз рӯи маълумоти оперативии гурӯҳи қочоқбари трансмиллии воситаҳои нашадори афғон иборат аз 4 нафар бо роҳбарии Азархон валади Сайдумар тахминан 50 сола, зодаи қарияи Каҷии вулусволии Хоҳони вилояти Бадахшони Афғонистон, хатти сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар деҳаи кишти ҷамоати деҳоти Нуриддин Маҳмудови ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ғайриқонунӣ убур намуда, кӯшиши интиқоли маводи мухаддирро ба Тоҷикистон дошт. дар натиҷаи роҳандозии чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони гурӯҳи фаврии раисати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, дар якҷоягӣ бо хизматчони ҳарбии дидбонгоҳи сарҳадии Пхирманҷои қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон масири ҳаракати гурӯҳи ҷинояткор муайян ва қочоқи маводи мухаддир пешгирӣ карда шуд. зимни амалиёти боздошткунӣ, қочоқбарони афғон ба амри кормандони амниятӣ оид ба таслим шудан итоат накарда, аз силоҳи оташфишон тир кушоданд. дар натиҷаи оташи ҷавобӣ роҳбари гурӯҳи қочоқбарон Азархон валади Сайдумар ва аъзои гурӯҳ Азизи Розмуҳаммад тахминан 30 сола, зодагони қарияи Каҷии вулусволии Хоҳони вилояти Бадахшони Афғонистон безарар карда шуданд. аъзои боқимондаи гурӯҳ ба муқобилияти мусаллаҳона тоб наварда ба самти Афғонистон фирор намуданд. дар ҷои ҳодиса 2 адад автомати Калашников бо тирдон ва 17 дона тир, 1 адад таҷҳизоти шаббин, 1 адад қайиқи резинӣ, 3 борхалта бо 59 бастаи дорои маводи нашовари нави афюн ва 1 бастаи дорои маводи мухаддири нави метамфетамин дарёфт ва мусодира карда шуд. тибқи хулосаи шуъбаи экспертизаи судии раисати агентии назорати маводи нашадори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, маводи дарёфтшуда 57 килограмму 515 грамм воситаи нашадори нави афюн ва 960 грамм нави метамфетамин буда, вазни умумияшон 58 килограмму 475 граммро ташкил медиҳад. вобаста ба ҳолати мазкур аз тарафи шуъбаи тафтишоти гурӯҳи фаврии раисати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо дастасии моддаҳои 195 қисми 2, 200 қисми 4 банди Д, 289 қисми 3 ва 335 қисми 2 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ ҷиҳати муайян ва дастгир намудани ҳаммаслакони ин гурӯҳи ҷиноятӣ идома доранд. бояд ҳар як шаҳрванди кишварамон, махсусан онҳое ки дар манотиқи назди марзӣ сукунат доранд, бо зоҳир намудани ҳушёрию зиракӣ ва эҳсоси ватандӯстӣ ба кормандони мақомоти марзбонӣ ва ҳифзи ҳуқуқ дар пешгирӣ ва ошкор сохтани ҷинояткорӣ, аз ҷумла сарҳадшиканӣ кӯмак расонанд. фаромӯш набояд кард ки ҳифзи ватан вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад.